салом алейкум ҳамватанони азиз, номи ман Аюб. муроҷиати ман имина барои мардуми ғариби тоҷик. вақте ки Исоқ Фаюб мебура гап мезана, мега эй дӯстони азиз, эй ҳамватанони азиз, назарати исломда пулрӯӣ накунен, занг назанен, барое ки назарати ислом дар территорияи Российской Федератсия, дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар Средняя Азия терроризм эълон кардагиянд. шумо мегӯед Исоқ Фаюб ту дурӯғ мегӯӣ. як шакали дигар, як лохи Муҳаммад Иқбол ай назарати ислом. Исоқ Фаюб дурӯғ мега. ино мардум навиштаесан комментарияда. хам комментариё ки менависанд ҳамаш одамои хутай. шумо як дом дуваен. дӯстони азиз, имрӯз як ҳамватан занг мезанам, мега Исоқ Фаюб чикор кунам? намедонам чикор кунам. мегӯм ака чӣ гапай? мега як 3-4 рӯз пеш адел файродам карданд, рафтам. мегӯянд ту чӣ ба группаҳода пулрӯӣ мекунӣ? ман мега ака русида хуш намедонам чӣ гуфтанд, иқа гапшона фаҳмидам, иқа гапшона нафаҳмидам. қоғаз эшон доданд, кадом рӯз, кадом соат, кадом минут, кадом секунд. эллох Муҳаммад Иқбол хушо гӯш кун. э хоин Муҳиддини Кабирӣ хушо гӯш кун. гуфт ки агар иҷозат боша худат будро историяи Сбербанкат мотра ишомот бутем. мега дуромадам. чӣ ма история ма боло кардан гирифтам. гуфт ин амира тӯрӯй кардӣ? мега ма хаб кардам. гуфт ки картаи хутай дигар биғайр тичка намедроя. мега ма гап зада натонистам ака. чанд қоғаза гуфт подпис мондам. баъд биромадам, баъд пушаймон шидам ака. ина 3-4 рӯз шид, ман намедонам чӣ кор кунам. мегӯям ту кадом группада пулрӯӣ кардӣ? мегам ман ягон группаро тамошо намекунам, ман ягон касда пулрӯӣ кардагӣ нестам. мега ина 4 рӯз шид ака фикр кисам. мега чанд ҷода кор кардам. бисёр бародарои тоҷико мана гуфтанд ами ина ма пулут метем наличит, ами номерда пул гузарондан накурай. ма чӣ кор кунем ина ака? мара патент ман имрӯз надодам, ман имрӯз на хабар доштам ки ман дар розыскам. ман билет дорам. ман гуфтам ҳеҷ ҷо нара. мара гуфт Абдулнадилда ки ай территорияи Российской Федератсия ҳеҷ ҷо набро. бародар намедонад чӣ кор кунад. эй назарати ислом, эй группаи 24, Муҳаммад Иқбол, Муҳиддин Кабирӣ, як инсоф кунед. эй террористо, хватит уже. чӣ қадар шумо зидди мардуми тоҷик ҳастен? чӣ қадар шумо рӯи дидан надоред ин мардуми тоҷика шумо? охи мегӯй Исоқ Фаюб дурӯғ мегӯй. дурӯғ гуфтан дар ин дунё дар он дунё савол ҷавоб дорад. охи давлати мо чӣ қадар ба қуввати аст? охи аз файрод мекунам, мега Исоқ Фаюб ку ҷавоб бите ба гапот? мана чӣ зулмомагӣ аст? мара просто дилам ба мардуми ғариби тоҷик месӯзад, барое ки яхе ҷавонои мо камтар беақланд, намефаҳманд. дӯстони азиз, ҳамин вақти соата акат бия биган ҳамин пулат бизгаро ман пулут метавам, бугӯ не акаҷон, на он банк бира карта бигир ба нум фамилия хиза ҷавоб бите. бародар чӣ кор кина ина? намедонам кадом группа гуфтиянаш, нафаҳмида чӣ гуфтиянаш. ман гуфтамш ки бародар ҳеҷ ҷо нагрес, ҳеҷ ҷо нара, сари вақт адвокат бигир. бираку чӣ гап хабарай? ман ака ба кала намегирам. ман уже медонам ки калом рӯз чӣ гапи гуфтанд. о рост он вақти соат чанд бародар да омадам пешум, гуфтанд хай мо карта надорем, амира бизгарон мо пули наличит метем. ман гуфтам ан ҳамин гапа сахт биқаб, натарс. мега ман ака наметарсам, просто ҳайрон шидам ака. кадом группа ман намедонам охи ака. Исоқ Фаюб дурӯғ мега, ҳеҷ гап нест. дар Санкт Петербург, дар самолёт. эллох ту ҷавоб метӣ. ҳамватанони азиз, ман биромада гап зистам, ҳеҷ фоидае нест. имина ман барои ҷавоно гап зистам. бо мегӯм яхелаш беҳадди бад гӯш намекунанд, гардағавсӣ мекунанд. назарати ислом крест аст. назарати ислом хужи игил аст. запрещено дар территорияи Российской Федератсии, и дар Средняя Азия, и дар Европа. бас аст, як камтар як фикр кунед. бо мегӯм илом бародарат боша, фикр кунед ҳозир чӣ гап хабар аст.
فکری خودتون نکنین، فکری زن و فرزنداتون نکنین. خیامو فکری مادر تاجیک نکنین، برو مادر گپ زیسین، اخوات چکیسین مادر خودتونا. یا خیلیت حیران میشم سوق فایوب ام گروپ های بسیار خیس مادر شکرات کرد تو وزیرت با خود ماگی نیستم. خیلی شما فکر هم پیر نکنین. فکری خطا که جوان مرد، ای مردی تاجیک. میخوای برای یک موسر کنی ترما میره، موسر آنو